зарядник дар кора даиҷа неста зарядник ҳамҷо да ҳамаш. Салом мардум, чӣ хеле нағзен созен ҳаматон. Салом салом, сандуқи арӯситоне? Не. Шукр соз шоирам. Некрӯз, сабдина, ҳама навомадагида салом. Ҳама каса нағзен созен. Москва салом Дима. Мир Одежда Обув салом. Шукр Оиша соз, Абдулло, Муҳаммадҷон, Иван, Корбо, Орифлем, ҳаматонда салом. Салом алейкум. Вайфай гузаронде чӣ хел кор мекунад? Неми хонада мешава берунда симкарта хати безе кор мекунад, хонада вайфай нағз кор мекунад. Намҷада дуду вайфай. Аммо нағза механа кида печи отопление чао шиште. Не Сироҷ, мара бехи сандуқ дига ҳеҷ ҷо раҳ наметиҳанд. Рафоат салом. Қрим салом. Раҳмат Нозим Нозимов. Шукр соз, шумо чӣ хедима? Аку чида номи мара нагирифти салом гуфтанда? Ғиёсов гирифтум ку. Бо сообщениёто да чи эфири ки хондум. Номушчия тортпаз. Меҳроҷ шукр соз. Эпай хосият Мир Одежда Обув пайдо шуд. Пурсен шаку мошина оварда. Мошин куҷо шуд Мир Одежда Обув? Апа хосият кай хонатона ҷобаҷо мекунем, фақат бардакай. Эх, ман намедонам Аиша. Дурдонаҳо ба зур ютуб медрои вайфай чанд пулай моҳонаш? Вайфай моҳонаш 700 сомонӣ. Ай ҳама тарифи нағзаш. Светмора бефоида 700 сомонӣ. Никуда не годится, шамон шавад тамом. Тоҷикистон хунукайҳо батимат хунук. Нисо салом. Майли Муҳаммадҷон, апа хосияти сандуқи арӯсӣ хитай не. Асалай пиёда не, лимончой. Сандуқи арӯсим не. Сандуқ майда чай машай. Амара хондин. Шуморо хондум Ғиёсов. Сунатулло салом. Сӯзи хосиятҷон кӯдакот созан. Апа чиба номеротон чиба кор намекунанд? Кадом номерон? Раҳмон Шарипов на шумо чӣ хел? Тортпаз салом. Чӣ хел шумо тортона дидум? Маҳина салом. Маҳмудҷон салом. Дугонаҳо салом гуфтед. Тортпаз сандуқ чӣ дора апа? Чизои машай арӯз надиде видео кардим партфтам. Қурто чиба ба даста хӯрдӣ? Ба мазза шава. Намедонам оли бо самбуса мантухрия сёмка карда будум. Вай программам обновӣ шуда қинай монтаж кунӣ. Салом апай марҳабо. Сандуқ тахтагии чӯбӣ. Маша фрифрит салом. Фая номерои навистӣ. Номером кор мекунад ку. Ва ёдам омада номери имо тате имо надорум. Кота нишонте. Ёжик салом. Салом алейкум. Умедворам ки хуб бошед. Ай хандара на кафисозӣ. Биҷаҷон ман ҳамқа зих чикор кардею чай хаёмҷон. Апай хосият ҳами Исфандиёр Қати Равшанҷон гражданин Германия таклиф кардам мукофот пулӣ метиҳам барои иштирок. Не биё амҷада иштирок гуфтан як бор рафтан дим барномашда биё гуфтан наметавонам рафтам якумшда то охирш даж наштам. Гариб бо собун ҳо. Кай меша видео шав мепардом мада ҳамин мақолае ки шумо ҳамаро мехонед номошон Кати Некрӯз Акбаров саломат бошӣ. Юсуф салом. Мехонӣ иҷро намекунӣ? Толиб Абдуллоев. Чия иҷро накунам? Ман дар ғарибӣ зих шудем. Тоҷикистон ман мефора. Исфандиёр соз Қати Равшан. Шукр Раҳмон Шарипов созан. Кароматулло шумо чӣ хеле Назиров. Салом номам Сурайё ай Краснодарский край. Сурайё салом. Ки амҷа бо ай Краснодарский край ҳастай? Гуфте хонаотон Бардака. Инҷа Бардака. Ки дамҷа чой мехӯред? Дали Абдуллоев салом.
دیگه جواب بلجه ده یک کارتینا ایرش مو نشون نمیتیم که ایش مو سر میکنه اوی چی صورت وای اپای خوصیات سلام سلام اپای خوصیات و به عنوان گرامی همه کس سازندگانو تورецки سریال سلام منو кану салом охват бине тамом сар мешавад олиҷара мебилиша биёрем бахшрӯ кунум ва мебинем фирӯзҷон қурбонов салом мо оилаи тоҷик аз Новороссийск бисёр хуб Новороссийск чанд қад дур боша ай Москва интересно ҳама хона рафтан ман эфир кардам ай хона ҳама хона рафтан салом ман зан ҳастам ҳама вақт влогҳои шумо тамошо мекунам созем фарзандотон хубай шукр соз дар бораи чӣ хел равшан қабул шуд муфассал мегуфтед раҳмат пешакӣ вақте ки ҳамин любой касе дар онҷо азуло таваллуд мекунанд ку кӯдакошон автоматически азулда меспорам давлат баъд ҳамин делаи равшан рафтеса буд мо омадем вақте ки мо омадем мо даже адвокат баъди намедонем баъди январ адвоката переводчи кофт ёфтеан мора шуви где мафтум уже дар тоҷикистонам шумо мора типа вай каде адвокати қадаркор кард қабули бачатон омад ман гуфтам ки мо уже омадем саломатитон сӯзаи зиқ нашите гаштем не апай мара бухон чи нависте мир одежда оф тинҷарамонали я хонаи зал доре маразини ка дари ҳавай илтимос накушор бу мир одежда обув ман намедонам чӣ бояд номерои ма кор намекунад салом екатеринбург аниска сайнисо салом насиба дер накаде золотые руки табрик бирде термоса бирде на ай Москва поезд кати я сутка салом апаҷон салом ина туч лайф ман мехонда наметавонам обуна шавед бачаҳои нами каналда влогора тамошо кунед нои духтари мара гирем хурсанд мешава ибодат салом чӣ хеле ибодат сози салом симу чату салом нои духтари мара гирем хурсанд мешава ибодат нагуфтум ибодат салом сандуқа диди ибодат муслим даудов чӣ ва фотонтон дига шуд салом алишерҷон додарам чой катиҷан шава ҳама каса дуо кунед хоҳаро ҷояка ҷаннат шад худо раҳмат кунашон тинҷӣ мечихаёмҷон номуш ибодат яки мегузари ку саволои мо чӣ шуд худтона надидем мо бачаҳои ғариб охирон влога тамошо кунем ман дар мо влого ҳастам бо ирӯз мепартом ҳастам аслиддин солиева салом шукр муслим шумо чӣ хелен дар пробкаен чи дар Москва марам хидмат муаррифӣ кунум морам оилаи тоҷик дар ҳама мара нависта ба ман гуфтум гӯш кунед чанд шуда ман шумо дар ягон барномаи ахборум обязательно дар соати 8 бояд буром баромад кунам мегӯям апай хоҷа дир зуда меша соати 9 меша чанд меша ҳан буридем ҳама чиз қиматтарина охир термоса бурдена ман духӣ буридам хаб кунед ба худо ман мехоҳам качи шумо ҳамсӯҳбат шавам хай биён охир меҳмонӣ мир одежда обув мошинактонда свор шаведгона биёе ғамша хӯрден дар инстаграм мада нависед таҷи мама фото ай Турция воспоминания муслим давудов номерот кор намекунанд дар инстаграмам нависе мир одежда саёҳат салом салмон салманов шукр соз шумо чӣ хеле дар хонаён бош апаҷон имрӯз выходной ши рӯже ҷумаи вроҷибе белая пушистая дер накадем гулҷон салом равшан салом худо ман раҳмату мағфират кунад номи ами духтари талбидагии марам биги аку гӯш кадестай баъзе ба қизиқ асмо гӯш кадести биёй на лимончой асмо ягевай калон боша апаҷон термоз ҳамсоя мошин кади аз роҳи поезд мегузарам поезд омада мезанад ки аз дунё мегузарад ви кор кай шудай худо раҳматш кунад ҳамсоя мошин ки дар куҷо шудаи кор фирӯзҷон раҳмат апаҷон зинда бошед саломат бошед каротки дем буд дирӯз фаҳмон пага рӯзи шанбе салом апа сози ман дер кардам не сумая равшанҷон соз салом алейкум апай хушад ин янет фамилия секрет салом чӣ баи мара намехонӣ хафа мешавам азам бедаков хондистам салом апай хусият ай сургут салом сургут мегӯям мехоҳам ягон ҷои пури барфу ам хали барфо кӯҳча бар ин барфо
салому алейкум апаи хосият, рухшона салом, фариде салом. Бача сурати баҷгона дидум, хурсанд шидум. Манам 300 доллар калонан. Бачаҳоро дидум, хеле хурсанд шидум. Раҳмат Гулҷон. Апая бор дилкара нишон диҳед, дигар қадру қимат ҳам намондааст. Ман худи раиси ҷумҳур дуруст суд хоҳиш мекунам. Охин нестай. Кае шумо хоҳиш мекунед Инстаграм дорои раиси ҷумҳур? хистеварз ба роҳи Катаганба шудааст. Худо раҳмат кунаша. Московский област шидагия ҳамусадама. Не, ина хистеварз хуҷанд чи Суғд, вилояти Суғда мегам. Салом Хосиятҷон. Содиқов салом. Раҳмат ана хомира ка асмо. Видео кай меша бегаи. Салом алейкум апама теҷекет алперен созад. Биёен хона охи теҷекет дай раҳмату мағфираташ кунад. салом апай хоҷат, ҳамон сурде ки ватан дорум. Гуфта месояд кадом сар аянда аст? Мегуфтед бачаҳои ман ба мақол хайриддини бозор меномояд. чи ята хайриддинай ку зулфота хамхам кадянаму. Фарзона салом. Рост пури барф ана де пардинад. Ман хеле тасаввур мекунда амҷора. бо дер кардам не Фарзона. охир ман Инстаграм надорум. мана шавҳарам кати маслиҳат кардам. охири мо мерам. ман шумо махусусен ҳамин туфаи шуморо тим хона дар Душанбе. Инстаграм надоре. Чӣ дорӣ охи? Дар комментария нанависте ки номеро нависумтаона? Ё навистумтона нанавистен? Метумтона оли я номери баҷоӣ чандай номеро рамунали? Бинависен номерора. Худ бинавис. Модератора бинависа. Беплюс бинависа ки хеле намебирояд. ҳаво чӣ хел Тоҷикистон? ҳозир номерои ватсапи рамунали менависам. Ахо шумо мошин туфати ман нависм. Мира Дежда Обов. ҳаво чӣ хел Тоҷикистон? ҳаво хунук. Дили ғариб салом. Душанбе погода чай хунук. Алперен созай. Новокузнец салом. салом адер кадам не Фирӯза биё дер накади. салом ай Новокузнец. дӯстон ку я дастгирӣ кунед. ҳамин сандуқчаи дилка ман ба маъқул аст. рухшона ози имрӯз видео мепартом. дута сандуқча падарка кадан. мода видеода бабине. салом дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. муҳайё шукр. нашумо чӣ хел? барномаи нав намебирояд? барномаи нав чанд аст? ёнка кадам ними программа ки видео чӣ мекунам ку видеоро монтаж мекунам. абнави чудаи тамоман дига хештаам қине шудаи ки дар интернети Тоҷикистон меган Сатурн хуб аст, золотои руки, мегафон. номеро тагума меом апа кати бачам. наози модератор мо номерои Раҳмоналиро менависа. салом апа ина ман дар балницаам тамошо дорум. ҳамин сабчени омадам тамошо дорум. чӣ кор карде балница ғалтиде? Фирӯз Алимов салом. карочи ман хонат мерам. шит гап нест. ина ози номероро биги бинавис. раҳмат апа дима. тез ку номероро нависе. Хайриддин Шариф. хайриддини бозор гуфтесам Фирӯзҷон. салом Сафар. дар ҳамин ютуб номи сурудро нависед мебарояд? ватан дорам нависе мебарояд. салом аз Москва. салом Москва пазанда ошхонаси. салом содина апа хосият кай хонатонро видео мекунед? ганҷина ҳамин моҳ тамом шава ба фикрам ки ягон навигарӣ мешава. худам безор шудам ин бозор. салом ай Питер. салом Питер, чӣ хел шумо? достон Алимов. ай куҷо падарка кардан? ак видео влога тамошо кунед ба мефаҳми ай куҷо падарка кардан. Али Қурбонали салом. Куран Маҷид салом. Хосиятнур дар куҷои Душанбе? баъди корвон мо апа сообществои мара бин фотои бачам аст. сообщество намайли мебинам. мавзуна салом. мо ҳамсояҳо ҳамин хел додари хоҳар боин будем. вайҳо хурдтарак буд ки дадош гузашт. бубаш калон када буд. якта бача буд. дута духтар ҳамин хел сухта об шуда шиштем. ҳамдардии моро қабул кунед чай хаёмҷон. чӣ гап хабарҳо тинҷӣ? 919 09 67 76 номерои ки туфои шуморо қабул мекунад. принцип плей чӣ нависте? мада набиромад. Хайриддини Шариф. ин номеро кори ватсап матаб надорад. ин номерои ки туфоро қабул мекарда хаб кунед. муҳаммад салом. гуфтум як чайпули роӣ кунум нашидестай. раҳмат. ман дар конкурси теҷи аминка духӣ биридам духтаро. худо раҳмат кунад ҷошон ҷаннат шавад. принц изона мекиши ҳақорат навистай? чӣ нависа буд?
ما успеть نکنم даже خانم شما بختون از اون نتی قرار ننویسه بلاکیروف میشه دیگه نویسه نمیتونه так что با میش نه ефира тамошо карда дӯстон як ба канали мо меҳмон шавед канали Юсуф Таҷиквайн видео бидроен ҷара видеои кӯдакона ба фикрам ки ай Германия буда гами канала бандагӣ де номерои Раҳмоналла надиҳед ки соҳиби соперница нашавед ҳеҷ гап не ма ба и баъди ҳар дина гӯш кардам ки зур да влогҳои шумо зурай гӯш кунӣ раҳмат Фирӯз апа лайка бигӣ раҳмат Ҷасур мешава ман таърифи бекор намекунам рост мегӯм ҳатман номеро тати ман мерам аз зан ҳастам мегӯм фикри безид накунед номерома додум ина охе нами номеро буд сохранит кунед шумо да шаб шудааст мода уже шавай торикай ҳафтум вай удали чидаги ҳақорат муре ҳақорат термоз буди буҷа термоз не термоз алти руки ма духи ки мурда па хосият шиноси нами подписчик мона додар шамсояшон ранги додаршон буда ман номерота ҳатман занг мезанам майр занг зане гарени ватан ё кардем кай мерафта бошум худоҷон инам ҷара шоти мара пур кардасте муслим даюду ба наздики миёенак Фирӯза ман намедонам чӣ хел мепартоя нами подписчикма фақат мепартоя Маҳина салом Расул Боқиев салом чӣ хел шумо нағзен созен хонатон тезак дилам кати порядка кунед порядка як ҷои чойхӯримо будагия то кухнимон соз шуданам барои меам хеле салом ҷунҷун Аминҷон Раҷабов салом Малоҳат Мирзоева салом амакаса созен тенҷен Малоҳат таҷикблог интересин даҳам лайк раҳмати калон чӣ хе партоем сума и сума фақат ами Муслим Даудов финтша медона во ништяк салом Абу Мисавир сума ба ҳами ҷои гапзанак сурати доллара амҷа меҷихти ба мисол 20 сума 10 сума ами чӣ хеле отправить мекунӣ ай телефон мерава ё ки ай картат мисол салом апай хосият Малоҳат салом дер кардем не Абу Мусавир салом хосият дар инстаграм нест чӣ ку дидим сурати маша ҳамура дар инстаграм таҷмама нависем маё таҷмама чӣ хеле ки дар ами каналай чӣ хеле сози ҳамакаса кӯдакот созан шукр Малоҳат шумо чӣ хеле апай хосият гапҳои беҳудаи мардума гӯш накунед ям парво надорам удаличон мекунам мепаранд мераванд кӯдакот чишид мактабшон пагавай мерам че номаш короче рудакира вазорати маориф фушка пага видео мекунам ба мебине маҳваш дер накарде инаи Муслим Давуди финти ҳамун пилгзарония гӯе ман намедонам ҳамин одамо ҳамин хел озода мегирад ки гуфтост ки хона ремонт шудааст гуфтост бардак барои мияд агар не ман баъд мебинам хеле бозор боша инҷа дахай чой хӯрдиян инҷа кола хӯрдиян инҷа калонка печка чия салом ман дер мондам не дер намондед чӣ ба удалид сообщения уступед накардам хонум салом Абдураҳмон мо сӯза ба ҷон хайрат ҳамин канала кушодем мо занои ғариба хурсанд мекунед на ҳаво чӣ хела ҳаво хунук Низомиддин дурдоно ман шуморо тамошо мекунам ман дурдоноҳо тамошо мекунам мардуми ҷун мемред лайкмонен апай хоса дина чӣ эфир накарди Малоҳат тамбалӣ кардем дина салом ай Московский салом сол буд шид ба меғалтаншон айсимшон не Сафар Қодиров кӯдакои манахо айсимшон ғалтан сол буд нашид ами навни аст як мошид омадан мона як моҳу 10 рӯз фарзандотон кани ҳамҷода серкори чӣ дина серкор будам салом апаҷон дер кардам не Зокир Назаров чӣ хер безлайк мемонанд ман шуморо класс монум пеша эфир дромадам мо хеле охирон видеоро бинем мирадежда обо фарзандотон кай меран Германия акози исол намерам ба фикрам апаҷон ман уже лайкам чат дроен только через карта партои сума осонаям хеле бидай амҷода знаки доллара амҷое ки шумо менависаи парак шуда знаки доллара амура меҷихти ба уже меброя ки чӣ хел пула парто Москва русский Ашуров видео кадай мега ки ман 4000 рубл ҷамъ кардам дар эфиро дар инстаграмаш нависта гуфтам хапмам 100 рубл 200 400 рубл ҷамъ мекунам салом ай Москва ба мардуми тоҷик Илҳом салом кӯдакоро хононен ман накунед кӯдако хай программа тоҷикати мехонанд меран ҳечи гап надора
Ясин Isfandiyar Ghamdodistan мепараусу ҳамара девона мекунад, ҷангш мекунем фақат. Чӣ гуфтан будам? Манам мехоҳам 100 лайк монам, лекин намедонам чӣ хел лайк мемонанд. Сумая холвам видео дар дутам хали значоки дастайна хали дын дын яча веҷиқи Муслим Даудов вай ҷамъкадай Ашуров Рустам. Салом алейк, ай Москва. Москва салом. Апа худсият то соати 22 шитум гуфтум ҷа соат 00 Тоҷикистон чи чмо ховед. Хати инора фикр не оянда чӣ мешавад? Оянда ҳамаш хуб меша Сафар Қодиров асос саломатӣ. Ҳами касалҳое ки шумо дер блог мепартоед зех мешам жора. Ёров Муҳаммад салом. Индиец мепурса кунашидеста рӯй карда. Индекс индекс мепурса акира Муслим Даудов апурс чива индекс мепурса Муслим Даудов гап занед. Салом апашка марди сабгид салом. Хати роз салом. Султонбек салом. Апа и яхдони арусида не ай машай видео да надиде. Манал дар омадам пул барои чӣ ҷамъ кардистен? Пул ҷамъ накардистем. Як нафарам ҷа пул партофт, я одам дига мега чихе мепартоянд. Абу Мусаввир мега 19 так лайк монед. Чихе пул партофтан як бор дигар фаҳмонед. Муслим Даудов ҳозир мефаҳмонам, ман мехонам тона. Салом апа хосият нашрути вирус корона чӣ гуфтан мехоҳӣ? Гуфтан вирусай ман намедонам, дар фейсбук хондум. Салом Мадина, ҳамура барои прикол дар прямой эфир 2000 партофта будам Рустами Кала. Диде вай гуфтак. Ки чихе ман дар 14000 гуфт ҷамъ кардам дар як эфирам. Ястраник салом нашмо чихе. Майя салом алейкум. Абахтун чунче. Дар видео ҳастам охе. Ёсин салом. Қуртобам хаб балазат хӯрдем ки гиштагирам мурда дум қуртоб да чум ҷобда пиёда мерафта уҷа. Апа хосият падаркара ждити паго иншолло заказ мекунам. Ина канали Майя Абдуллоева конкурс буд. Дроем подписаться кунем, ма духи буридам амҷа. Янга имрӯз куҷо рафта Инстаграм ва дидам. Имрӯз оши чӣ рафта будем? Ҳеварум омада буд. Оши лави душанбинка шабода ко амҷа рафтем. Амҷа ошхӯрӣ рафта будем. Ман ҳоли тамошо накарда лайк мемонам. Раҳмат. Апа кӯдакотон сазон шукр. Ирӯз ошхӯрӣ аз ҳисоби шумо буд. Подписчико аз ҳисоби ними ҳамаи ки ӯз амҷа дар 133 кас. Балки ирӯз пули YouTube омада. Як шиноси наздикам беҳад ёрдам кардак мона. Ман ҳолиам пули YouTube дар Германия гузаштеста. Аз Тоҷикистон шиносоша гуфт гирифтам. Так что ирӯз ташкили аз шоти шумо буд. Индекси ки дар кадом шаҳр ҳастӣ? Индекси Москвара навист Фирӯза. Кадом шаҳр ди Москва ди ку? Апа хурда гарден дар ин дурӯза дунё. Чанд пул гирифтед апаҷон? 2810 сомон. Чанд пул гирифтед? 2810 сомон. Аз шоти шумо буд. Барафтем ашан видео кардам. Харид кардем. Гуфтам на аз шоти шумо ирӯз харид. Ирӯз шумоем гуфтам спонсори видео. Ирӯз ман гирифтам 2810 сомонӣ. Ташкили нӯшиҷон. Оҳоҳо насиб куна раҳмати калон. Танишон ту беҳад хушрӯй намегӯ шаш кӯдак дорӣ. Насиб бо ягон дафъаи дига мир одежди обув ош шава. Апа чия бинам тона. Ҳамин влого дурое бине охи ош шава. Салом Сорбонҷон. Платон ҳалол. А ютуб гирифтем пула. А ютуб гирифтам. Апаҷон влого тез партоен. Ҳамуна мегӯм ки бё тез партом 3000 шава. Ба кирой гирифтам. Марҳабохон торт ба гап нест. Имрӯз эфири чахчакатонро барвақт гузарондед, нафаҳмида мондам. Ман ҳам дар кӯча будам, дилором успет накардам эфири марҳабода. Иқа кам 4000 сомонӣ мешад. 4000 сомонӣ мешад. Хай намедонам ай ҳичи да ҳамин хуб неста. 2800 сомонӣ дар Тоҷикистон медонед чанд қасм омад. Ман аз ҷин бисёр либос заказ кардам. Вирус аст. Во. Чикор мекунен аку? Вируса миёрен. Молодец апа ош шава раҳмат. Ҳоли ярӯз ҳамакаса хонатон мерем. Подписчико чӣ гуфтед? Анхали баъди 20 чандмо биёе ки ай шоти хитоб бо ягон ташкилӣ кунам тона. Майли Абу Мусаввир. Раҳмат Расул Боқиев. Апаҷон бовар кунем влоги ҳисораш дард дорам. Насиб Сабрина. Апашка мара мефура бинам та. Боспорт Султонбек ҳозур ош шава раҳмат. И сандуқа барои Германия равимо гирифти апаҳо.
بوجه جان حالاتون بود، شما کار میکنید ما هم خرسند میکنید. سلامت باشید و چه خیم جان زیق نشوید. خیر دنیا هم میبدای نصیب کناتون مورم لایک میمونیم. رحمت خالد ولیل اپا پول یوتیوب که میتن شما دفعه پول یوتیوب карта да мегзара. рубл ба чанд рубла намедонам. ба доллар мешава ба евро 280 евро. апа хосет чаро намехонен? Ёров Муҳаммад хондистам ку апашка чи ба видео нест? Ина имрӯз мепартон банан айкиҷо омада боша и аувешкни одам дар и канали мо банан апаҷон худо нишона метен. И рӯза влог дастум ба тамошо кунед. салом фидик тв оша чад апаҷон шумо зани зиндадилем беҳтарин. ман зиқчам шуморо тамошо мекунам. раҳмати калон мерадешда апа влог шава иншалло меша 4-5 ҳазор мешава. ҳар рӯз влог меган охи мегум ҳар рӯз неинтересна ҳар рӯз эфир меган дайли мизана ку ман мегум ки ма шумо даго ахбор мар бега бебром баромад кини нери мо омӯхта шуде меган. юсуф таҷик лайв видео раҳмат апа оли теҷа бирам обязательно кӯдакотона хабаргирӣ мерам. насиб биёен соқу саломат шид. ёров Муҳаммад чӣ меги алон аста иқа кам гирифтем пула ютуб охи ҳалол видеоам накардам просмотрам надора. 15 000 подписчик дорам. нигоҳ кунед аз 3 000 зиёд просмотр надора видеои ма. насиб бош буд ягон дафъи дига. салом аз шаҳри Самара. Соробҷон салом. як модда чанд сум меша аз ютуб? ҳамин мо 2800 сомонӣ шида. апа хусият бизор ханда аз забонтон ва нур аз чашмонтон роҳи дуриро наёбад. раҳмат маъвашҷон саломат бошед. апаҷон ман гуфтам ку биё хонаи ман ошхирӣ адреса нагуфти Зокир Назаров. тараб шокон буи нам гирифт кай мерем апа мерем Сорбонҷон ждатка ина визао тайёр шава мерем. акай Рамоналиро барои ҳами хапа ойликоро гирифтен дасташда доден. не ойлико ҷиё ман ойлико ма мегирам дар чӣ метон дар нянка дар магазинам хеле ютуби маам хеле расход дошт. эфирои манам дили ҳама задагӣ. не эфирои шумо болаззат тортпаз дина ҳама ха зиқ шудум бе шумо буҷа. зиқ нашавед. хосият дар кадоме мефурӯш дидани любой чӯхона ресторан давстичатса кунад. шит видео кардан гирма умеда ба он баона не нашид оли шефа бугум куч хеле индекс туғри куна бо чой пули мепартонтон. фирӯза раҳмат ту беҳадбисёр хизмат кардӣ. апа хосият қуртоб кардисам аз шумо да ҳавасам омад. ош шавад мая апаҷон вайфай дорӣ дар хонаат ҳар рӯз эфир кун зура ягон видеои зур мекунӣ мегира просмотр. вайфай дорум ми вақт кӯдако буда дувоинам хеле. Рамонали озата брор ку ягон шӯхӣ кун. Рамонали дамҷа наста имҷада буда наушник да гӯшуш бозӣ дора ба фикрам. ва эфир кайсар шуд? эфир шуд ним соат шуд. апа хоҷат чанд сол мешавад бо ютуб сару кор доред? қариб 4 сол мешава. 16 280 евро пули калон дар Тоҷикистон. ҳо дилорон пули нағд зай дар Тоҷикистон. апа хоҷат ҷон салом аз шаҳри Москва. салом давлат фов. апа фарзандотон созанд? шукр созанд. ина влоги рӯзода Исфандиёр ҳаста. салом аз шаҳри Новосибирск. салом Мунира ки боз эфир мекуна мана хабар кунен. мая ина ик тортпаз эфир мекуна. фирӯза эфир мекуна. сандуқ сейф не дарунаш муҳайё пури собун. видеоша значи тамошо накарде. влога тамошо кунем. муҳайё зафар дар сандуқ чист мебине. майлиш мирадешда обув нағз монед. хосиҷон шумо зани серисқед. раҳмат сумая ҳоли як рӯз встреча бо подписчико кунем ҳама каса вохирӣ. насиб саид аҳадов салом. дилорон бо рӯзи душанбе эфири чақчақ. чува бо шумо выходной доре шанбе якшанбе тортпаз. апа хосият ҳама чувства дорем ягон авлодмон бошед. шуморо ҳамамон дӯст медоштем. раҳмат шумо ҳам хеле барои мо. нянкада чанд сум метен як моҳда? рӯзуш 20 сомонӣ агар бо дер кунем масалан 10 сомон дига иловагӣ. радиои пансва меши ҳар рӯз эфир кунӣ. ҳамро гӯ фирӯза канале ки канали аминка влог. апа хосият нав як бурак сум гирифта ютуб? не як сол зиёдтарак шуд ки мегирам ҳар моҳ мегирам. апа зур гуфтине ки баъд 20 биёен айшо тихтон. охир рост гуфтум Сорбонҷон ай баъд 20 биёен айшо тихтон мехрам. беминат мехре бере. дар сандуқ куклаҳои машраи ман дидам. собун куклаҳо ана тортпаз ҳозир мерам. шанбе якшанбе рӯзи оила. мо хеле кунем чӣ? апа марабо мора ко хондем
чоҳ задан да торта, торт хушрӯ. Гап нест апаҷон хайрат мехонден ҳамаро ман зан Фарзона оли биё насиб дугона мешавем. Майли, майли Фарзонахон. Насиб. Бештаре ҳастаи марам медонам. Салом Валиҷон Хоҷаев ба фикрам. Хулоса чой ях шуд, и лимончой буд. Лимончои Сулаймон. сандуқи сеҳрнока тамошо кунем. Апаҷон ба номи худо ҳам қад дӯстам доштам мисли апаи радной. Саломат бошен. Мавзуна салом. Ман чизе гуфтанӣ дидам, шумода ҳамеша аёдам бора. Шумода ҳамашда успед мекунен. Погода чӣ қадар гармай? Шир гармай дар планетатон. Абу Мусаввир дар планетамон ҳаво маразилника. Хеле нида ачоқ када мешинӣ. Немре дести? Эра ачоқ мекунӣ мешинӣ ки гарм шавӣ. Салом алейкум. Кай омадед? Ким кай? Апа хосият созен шукр рецепти Амина. Имрӯз эфири тортпаз буд. Торта крем кардан хурдам барвақт. Мавзуна дер каде. Носирхоҷа салом. Апашка хай тарафҳои ҳамадонӣ мери. Насиб кам тарак гарм шава. Ҳай аз на биёян акор кан чӣ баҳо метиян. Ҳоли барвақта у Европада бачаҳоли ё ужин накардагиам. Рецепти Амина салом. Тортпаз мара ждитси. Дар бораи апатон Малдахон маълумот медонам. Шавҳаршон куҷода чанд фарзанд доранд? Аз шавҳаршон ҷудо шудагиан як фарзанд доранд тамом. Натонистам шод партофтан ҳеҷ гап не малоҳат. Салом алейкум. Кай омадед? Ай куҷо кай омадем? Ай берун хона кай омадем? Ё ки умуман Тоҷикистон кай омадем? Салом вон Аллаҳ. Имрӯз видео ҳаст? Ҳаст. Апа аз соати чанд то чанд нигоҳ мекунад янкат қимат ку? Ай соати 12 мебарам ша. То мехезем корора мекунем. Охе соати 5 мегирам ша. 5 ами 6 ҳамихе мегирам ша. Ҳумайро калона ё манижа Ҳумайро. Рустам Сарбанди салом. Апа хосият як канали мара реклама кунем кори нағз мешуд. Рецепти Амина да об нашавед духтаро. Тортпаз эфира сахранӣ карда бошанд. Ҳо эфира сахранӣ кардагиам. Хонатон замине ҳо Сормонҷон. Амҷада ам занак бошад 2020 худо айда зиёд шавад занако ба пеш. Ташаккур хосият боно. Саломат бошед. Ай Германия 15 декабр омадам. Тортпаз аз Италия шумо бисёртар шаҳрҳои Рима ва навор гиред. Магазиношро кӯчаҳошро просмотртон зиёд мешавад. Ҳо магазинои пичоне равем мо бинем ки навҷа чӣ мефурӯшанд. Часпидестай. Ҳаққони Ҳумайро шува додан ми. Насиб ният дорам ки шавҳар батиян. Ҳазор раҳмат апай хосият. Рецепти Амина саломат бошед. Хонатон 100% буд шуд? Не кухнимон буд нашуда. Кухни ки буд шава мо дар кухни кудай иҷа намешинем. Иҷа чи ҷои ждат кини иҷа оли мебелша заказ кардагием оли наомадай. Иҷа да як диван заказ кардагием, у хона да як диван заказ кардагием, як холодильник, ҳамин чизози наомадиян. Насиб ҳафтаи дига меоянд. Устои чӣ омад? Устое ки ҳамун деволора соз мекунад. Ҳамун усто омад. Насиб пага сар мекунем хӯра? Пага мумкин ки уже сар мекунад. Шабнам салом. Маниш чикани имрӯз рафт хонашон муҳайё. Апа хосият ба худо дидам шояд да ҳеҷ кас дили бадӣ надоштед. Не ма чӣ бадӣ дорам охе ҳама одамода яхелам парвоам надорам. Яхелшон менависанд ҳа чӣ хел мекунад как ма мешинам ва мегирам заблокироватшон мекунам тамом. Дусета ауео пайдо мешаванд. И апам ҳама занакоро блогер кардастан. Не занако худшон блогер шудастан бовар ку. Ман худ медорам ҳайрон мешавам блогора мебинам мегум вай ин ман мегум ки ман влог карда наметавонам ман влог мекунам мегум ё рабби мара футбол карда гузашта рафтастиам влогошон қатӣ. Абдулло Ибрагимов салому алейкум. Чӣ хел шумо? Хосиятхон қурутобхонаи Нур равен. Дар куҷое аз зар ниёз ва судаи 320 рубл мада партофта раҳмати калон барои 20 рубл уже мо 1 евро ҷамъ кардем дар эфир. Ай куҷо заказ кардем? Я мебелный салон заказ кардам. Ай Хуросон ба назарам Хуросон. Холодильника ано магазини Авран гирифтагиам. Оле нишонтон метин биёра. Салому алейкум ҳаматон. Соза Исфандиёр хуба эфир навсар шуд? Не эфир тамом меша. Фаришта дер каде. Хӯрок ҷой дар дегдонхона мекунен албат. Хӯрок чой вай дорем. Ҷада бо хона дорем. Кухни пештарамон ҳастай ку. Просто девор певолаш ай сар кадистият. Аммо байни амҷада газ пазам ай чӣ мондагиай. Даосуш симент, даосуш албастранам хеле ай.
мо кухни доштем ку аввал дер кардем чӣ дер карде тонистуме чӣ хел тонисте судаи 300 хонатан фасон мешавад гӯё дапаҷон Насиб Сабрина ҳама мешавад оста оста гап нест ҳамин эфир аз куча бошад куҷо бошад шудагӣ судаист муборак шавад тонистӣ мегӯям. Алик салом чӣ хел ҳамин эфир дасту мегзарон мефаҳмонден мардуми хуб ростӣ ман намедонам инами судаист бинависа ки бечора Муслим Даудова девона карда мо навбати расид. Апа шумо ай куҷои май шаҳри Душанбе Замира Шарипова созен шумо нағзен апа хусият мебели Хуросон да гап неста ҳо Хуросон дутам хеле у галокуан ку бо мекашиди вале хоб мешаҳам хеле гирифтем имрӯз шавҳартон гап намезанад наушнико дар гӯшаш бозӣ кардистиян ҳама каса салом алейкум Алек Акишев апа худ сардори гурӯҳи уво ай қафотоне ки кӯшиш дорад шуморо бигзаранд гузаштан рафтанд ма чанд тарс Сорбонҷон шогирдо инаи Саодат шогирд ай гузашт рафт Шаҳноза шогирд буд гузашт рафт ҳамаш гузаштанд мара рафтанд муҳайя ақлу мегирифтае апа ман зан ҳастам ай Қазоқистон ва шумо дар ҷои хунукие на Нёсвети печка аловӣ надорем мо даи хонамон мая Зар Ниёзова шинос метови абаҷон иша влог аст Гулинор азиз ҳастай иша влог ай шоти шумо ай гуфтум тонку влог ай шоти подписчикои апа манҷа хеле ҷиантон ай духтари акатон духтари апам мада мақул шуден апай хусият зур баромад мекунед раҳмат фаришта Феликс тиҷи раҳмат барои падарчи муҳайё ҳамиҷа чанд қашид баромадӣ о аллаҳ чанд қашид баромадӣ мо гуфтем Германия мерем шумо омадин ку Замира Шарипова ҳеҷ гап не бо мерем апа бачаи майдаҳи чӣ хел созай тенҷа фармарзам пайдо шуд фармарз дар ӯ хона қатъия мо бозӣ доранд хайрат бидай влог вой доди сарам вале дар бозӣ 24 соат дар телефон чӣ бозӣ мекунад ҳамамон поддержка кунем духтаро апай хусият ай ду се аккаунтон лайк монем коммент кунем пеш раванд раҳмат мая навен канали Фаберлик ай Фаберлик мая оли ай Фаберлик 4-5 харидам оли нишон метавонам дар влоги оянда краска бо чимчи тоник поникам хеле чизо куҷо дай хосияҷон ҳамо дасти ҷиник чера лайкша намеёмам ҳамо лайк аввали видеода хай кадоми ёфт мона кадоми наёфт маҷбурӣ нестай ба ягон вақт ёфта мемонем ман нависта наметавонам барои ами смайлик фаҳмо исфандиёр гирия дорад хунук ҳама апа ба и баронам ягон хешу табораш мода не хати рост пешравӣ апас пешравии мо Конор энд Дональд во и подписчик манаваю номшо алиш када чӣ ба наметавонӣ фаромад ховай чӣ давоми хонаяно равшан 5 моҳа шуд 82 микрорайон фаҳмо амҷода будай мо ба ҳамуҷо гузаштемо чӣ рафтем анаҳуҷа чӣ рафтем чӣ мегаша ҳамун қуртохонаи олим рафтем хосият барон чанд фарзанд дора як фарзанд вақт нест Алек Акишев як галасима то блоги ондатона падаркаи марам мерад иншолло насиб иша мепартом влог насиб ака ҳар рӯз бо мепартом диная имрӯз видеои чӣ дидам матизатсия ветяком хеле дидум бафтум биё хеле мепартом ман дар Москва ҳар шаб вақти кор омадани шавҳарам мешава влог мегӯм якдам шин мондагӣ бирои ман тамошо кунам влога механда Гулинор чӣ хеле шумо шукр соз Ноза салом апай хусият барон зан дора дора кӯдак дора ман инҷа мегам мефаҳмам манам интересам ҳамин кӯдак дора баъдиш гуфт ята дора бача дора духтар леки анамиша напурсидам апа ду писарчатон чӣ ном дорад мак фарзандон Фаромард Навбаҳор Дилафрӯз Шарафёр Исфандиёр Равшан шумо гапиёи барон кати не Сафарқодиров Азизов Қурбоналӣ салом ячи барона пурсиден апаша конкурс навиктен мошинош ай тарафи ман баъд мошинора натием ки ба бинависам машинiko сува гирифте мошинора надоде як конкурси 30 сомона кунам гуфтум не 30 сомон қиматай мегӯям гуфтум ки ба 10 сомона мефуратона конкурс 10 сомона агар кунем агарем миллион билет фурӯшем ба 10 кас бура апи хосият дар Германия барои занҳо кор ҳастми чорне кор ҳаст забонатоне кор ҳаст апай хосият ку ҳози яхтона нишонте бинемод не яками найдангитон состара увеш накати бачаҳо зиндаг мекунад ба фикром ки мая
настроение чӣ хел аст? 100%. Ман инҷа чанд солаам? Ман инҷа намедонам 18 солаам мегашам. Навбаҳор ки маша навбаҳоре номаш апаш шумо барда мешиносед? Не, надидам, ай пеш намешиносам. Акай Рамонали даш кардак чӣ бало? Мега такҷиб медонӣ? Олим салом. Барон нагӯед акай Рамонали қараш кард. О, мега такҷиб медонӣ ба бача дорам. Ман ҳеҷ фаҳмидам гуфтам. Ха апаҷон бирам пас дома шум майли майли бирен. Шутон чанқа марди ба тоқат дастеким да. Мехоҳам коркунӣ бирам барои коркунӣ. Фаҳмо ошиқ шуде ки чӣ да ошиқ шуде чӣ да барфай боронай? Чихе? Рашка мекунад шутон. Барои чӣ бачатон Равшан ном кардем? Барое ки номи отамай. Равшан номи оташонайҳо. Конкурси сисомаш чхеле. Гуфтем ки билет мекунем сисомона мефурӯшем. Чандта набори тилло мехарем занакоям ку бисёртар. Ба камисо 3 наборай 4 наборай. Ба касе бубраранги ам латтареаму. Ба гуфтанд ки не сисомон қиммата. Ман гуфтам 10 сомон магай миллион билет фурӯшем ки ба 3 та набори хушрӯ харем. Набори масалан ақиқа. Да фикрам шутонда гап нест апа. Ҳамин рӯз қатъи проблемаҳом зиқ будам. Хурсанд кардем бо овози булбулитон. Белая пушистая зиқ нашавен. Чӣ проблемае боша ҳамаш гузарандай. Так что нашавен. Апаҷон ин гуло барои шумо раҳмат раҳмат. Дар зимистон гуло. Я чӣ дақиқатон мекунем подписчико. Эфир кайса шуд Кимка? Уже тамом мешавад. 18 минути дига гап мезанам тамом. Ҳама каса пурсидестан охир барона. Эфир мечаспад номи хусуртон апа. Не, номи отам. Апаҷон шумо чанд духчаро мефурӯшед? Не, ноза. Аки Рамонали гизала кади барои барон. Аби нети хутонай. Ҳа, интернети ҳама одамое ай ма апа ма нарафтестам ку навиштагӣ. Омадестай Сорбонҷон. Салом алейкум Хосиятҷон. Сӯзем фарзандо сӯзам. Ту Москвада ё теҷике ё стеҷике гӯш кунем. Я минут нанайсе магум чӣ ба кати мавзуна бо намехӯрем. Мавзуна мумкин серкора ма намедонам рақами телефони вая. Зиқ шудан эфири торпаз дроено рӯзона. Апа чандум занен? Ма 8 зан. Стакан чӣ дора? Ҳичи надора. Фармош омада ки чой мехӯрам. Шумо чанд солаин? 39. Навистагӯи мара чӣ вана мехонӣ? Фотима хондестам ку Исмоилова. Салом ҳамиҷандам успед кардам. Биёен иқатор порт раҳмат алик. Чӣ гапа куказан? Охи нам нақла мегум нақл кунам ё менависам? Гӯш кунед Нози. Нақла мекунтон баъд эфир тамом мешавад. 8 занам мешавад. Охи мегӯям ки чандум зани? Чӣ ба фақат дер мемонад видео? Тамбалем Саид. Нақл кага нақл ка. Апа кушти ба ханара 8 зан. То ба чӣ кор дорем? Чандум зана? Короче гӯш кунед. Ҳамин шумо подписчико медонед ки ман Германия чӣ оварда будам? Чӣ мегӯянд шояд ай Германия гул оварда будам. Дар ёдтон астай пакето да гулои ҳархела оварда будам. Майдача буданд. 3 донаи мулпано овардам. Вақте ки овардам 10 20 овардам. Касе влогои мара ай Германия тамошо мекард дида буд ки ман гулоро ай Еврошоп харда будам. Гуло да ҳо инаҳо мегӯям. Ба гулоро овардам вақти аму чавандоноро мекушои ҳама да интерес наку ҳама чавандоно мекушои то либосота ки хотири ҳама ҷамъ шавад. Ба гулоро хабар овардам гуфтам гул овардагиам. Аму хонагиам дар коритон гуфтам ҳо те гуфтан ай Германия чӣ бояд дар кор мезанӣ? Ҳамашон да яттаи додум да чамдам ҳама да додум да пиёзак намуданд. Ба хай фаромарза як рӯз хай хонаи ки рой кардам. Хонаи очам вес гуфтам қати шав ба очам ош кардай короче хӯрдай ба фаромарз мега оча чи биби ош кард чеснокои ай Германия овардагира дохтай бемазза будиян. Ба ман гуфтам ки хеле чеснок ма ай Германия чеснок наовардам. Не будай биби ба ҷо кардай 3 дона чеснок гуфтак. Ба сурати ошай роӣ кард мебинам аму гулоай ку гулоа пиёзако ҳам пиёзакоро очам хел чеснок кардай. Фанде чеснок гуфтай духтарам ай Германия чеснок овардай ӯро чанд ямо қариб ба ҷо кардай ба дили шидай да ош ира гирифтай дохтай. Чеснока холе ҳамо дар дуриҷа ҳастай чамандоно ма напушодам. Чесноку короче чеснокои немисӣ бо тариф карда да ҳамсояш ки духтари ман гуфта ай Германия чеснокои немисӣ овардага да ош бо чеснокои немисӣ дохтам. Аку сурата фаромарз роӣ намекард нигоҳ мекардам фиолетови бо ман фиолетови очам да дода будам чи тюлпанои фиолетови
3 دانه که فقط داشتن ده هم 3 دانه در بالای آششان موندگی فرمار صورت گرفته. ای خدا دیگه گفتم وای خورده گفتم سحر عقل من فرمار نقل داره. فرمار میگه اوچه من نخوردم و بیم خورد و گفت که میش دخل خو مزه نداشته با مزه خیلی میشه گرمانیا مزور چند مزور گذاشته اومده. گفته ابا سری گفته که هیچ چیز نکو پدازری تیبنی بودم گفته خیرت هیچ نشدیم فرامرز خوردیم گفته فرامرز نخوردن نکی اوچم دیگه صورت فرامرز رو گفت اما دیلم گفت که خدا جون ما چیز نک ناوردم و خیلی گرمانیا ما چیز نک میارم دایدم بود همین سراز گفتم که خب که همین گلو را اوچم اوش کرده همین گلاکو را گرفته در بالا با اون آش ما صورت چه مال دوید دیگری میپرتم در بالاش 3 تا چیزناکی فیالتوی کارو چی نمیره نقلتون کردنی بودم که گلارش نونم بونشو میتونتون گفته که خیرت این چیزناکو را ما باید تیز میپختیم گفته فرامرز که یه اوجه چی برو وردیستین نیش چه برو وردگیان کو کارو چی نم خیلی استوری چیزناکو با خدای نم خیلی فرامرز میگه با مو بامزه بدوش فرامرز با صورت گرفته روی کدای با ما را همیدی بو همی خشرو نقل گرفته ایره دخترم ای گرمانیا آور موزیکا را بچه ها همه یوتیوب میگیرم ای خدای آره در مگزین رو نگفته پدناسای چول پودستان چند سمای بجای پول چودستان قطعیسیز گمزنی هم بکم توسطه بگیشه جود که چه توسطه کنن یه هفته شیروجه و اوشا چه خورد وقتا دیل نمیشه بروم زنی شیرین سخن این آواز خودم به برومه همه کسا کمپیت چیز دکوی نمیسیرم خورده ها بگفته که دختر ما گرمانیا چیزنوکم آورده فرامرز گفت حیران شدم گفتم ما چیزنوک گرمانیا نآورده بودم برو بیاگون چیزی خوردنی 2 دانه شکلات آورده بودم تمام دوستان هم آقا خیلی خرسان باشه خیلی کم خندیده ممکن از تو تابتون بولده شده میره نقلتون کردیم شما دموی خودی برای همین چیز نگاه گرمانیا سیاه با فیالتوی آخی فیالتوی چی تولپان فیالتوی غلطی دیو چام دگنی هر آدم ده هر خیل دادم ده آوازی رامنالی برومند با آچه ما گفتم آچه وای گل بود نه بای خیلی زنگ زدم چه گفتم آچه واش خیلی خوردم و خیلی ها آش خوردم با مزه چه گفتم چیز نکو را داخته ها نیم آچه وای چیز نک نبود گل بود ای میگه چی گفتم چی ما گفتم گل در کوره گفتی که ها در کوره با میگه خیلی ها گفتم بعد یادم نموند که چی بود میگه در کلیونکا بود گفتم آخه ها خیلی کلیونکا بود در بالای کلیونکا صورتی همین گل بود نمیسته کودکای من با دقت گوش کردم جیدکاشون گلی فیالتوی ببروی رامونالی شوهرمو بعد پیشکو خیلی قریب 1 ساعت گاو زدیم با ما با امید بودم که میرم همو گلو میتیدم گلو استودگیان ما 20 پاچکا آورده بودم همین خونگی خمونده یه تایی دادم ما غورای گلا خیالیم سیمچکا که خورده بودیم اکم خبرس آورده بود فیروز اپا خوزش ما چند ساله این بگین گاریک ما 39 ساله راو که یکی رامونالش در دورا و خوش شبی خوش رامونالی میگه شتای تو ساعت یک شبه اینترنت باز میکنه قطعی استو رام میگه ده ما چی میکنم میرم ولوگ مانتاژ میکنم شما دو میپارتم همه تون در آمد که روز یجویا بده با همه تون نازمانه نصیب باشه با پاگا ولوای میکنم افیر میکنم چیز نمیکنم چت میگم وسیعت دیر کردن 6 کودک دارم روزی قف افیر پاگا میکنم شب ولوگا میپرتم همه کسا دروی تماشا کنه همه تون داشته خوش روزی خوش زیق نشویم پرابلم دنیا همش حل شونده اساس سلامتی تکستا همه تون دخواه نوزا جان رحمت برای 40 روبل کانالی آبجان подписаться کنه کانالی نوزا نیم کبود برومد کمان هم دومون کش مودم برای نوره подписаться کنه نوزا رحمت برای 40 روبل گلورا نشنوندم افیر دیر کرده چیز نقطی پاگا با همی وقتا در افیر میکنم ما کوشش میکنم که دوباره افیر کنم یا با روزانه یا بار دیگه بگایی مال خیامت و نظمونین سلامت باشین تا پاگا